Ассалому алейкум дӯстони азиз, субҳи шумо бахайр бошад. Ҳозир ма бамбугирӣ омадагӣ ҳастам барои як-ду клиент. Як бора хостам барои шумо ҳам нишон диҳам. Бинед, ёра як видеода нишон дода будам, бо хеле шид видео накарда будам, бо гуфтам як бори дига пешниҳоди шумо гардонам. Касе ки мисол надида боша метавона тамошо кунад. Ина марҳамат, ино ҳамаш бамбукан. И тигрш бо аҷоибот. Бамбукое ки санги дизайнерски санги майда доранд, либосаш 180 сомонай. Ина иҷада бобинед, чихе гулои хушрӯ дора, фасон. Дидед, сиёҳ шастай, сери шастай. Баъд ана чихеле гуфтам тигрш. Ана иҷада бо дига гулош. Ана баъд якта барашка ҳастай, и 190 сомонай дӯстони азиз. Дар як видеои дига ҳам нишон дода будам. Гуфта будам ки 190 сомонай. Марҳамат, бинед. Агар дар кор бошад, нависед, доставка мекунем. И видеоро ман аз Корвон, тарафи Пажарка, ноливои Дарвоза, якум ряд ба навор гирифтагим. Ина миноям бамбукан. Ино бамбукои новинка. Ино 2 метри ана. Иёра 2 метри санг задагиам ва як либос када, барои ки баршон 2 метрай. Марҳамат. Нархи донааш чанда ёра? 3 ранг дорам. 180 сомон. Дай нархи донааш. 3 ранг. Фасони хушрӯ. Ана мин намуд тигрш бошад. Ламиража 170 сомонай. Аз сабабе ки сангш беҳад зиёдай. Ина дигар ламиражои санг дора. Мисол 160 додестиян. А касе ки опту мегира бо арзонтарай. Касе ки бо распродажо буд 120 сомона ва 130 сомона буд дизайнерски. Видеои пештарамона тамошо кунед. Ай распродажа агар дар кор боша нависед. Вале инаму тигр ҳам худаш корейски ламиражи фасонай, ҳам сангошон анами дизайнерски беҳад зиёд задагиай. Хушрӯ задагиай сангаш. Аз анами сабаб 170 сомон инамудаш. Аз тигр як намуди дигам ҳаст, ям ами нарх 170 сомон. Аз сабабе ки сангаш бисёрай хушрӯ оригинал задагиай. Аҷоиб хушрӯ харидорӣ мекунанд ами намудша. Бинед. Тамошобинони азиз, баъд як чизи дигар аз продажа шидай. Агар дар хотир дошта бошед, ана минамуд комбахт, ламирашко встреча комбахт, ами намуди рангай гулдор. Нархаш 200 сомон буд. Ҳозир бошад распродажа кардагиам кам мондай. 150 сомонда метиям. Марҳамат. Дар кор бошад нависед мада. Доставка мекунем. Хушрувакай бинед. Встреча комбахт. Наглош. И бечхол метонед ки пушед. Бисёриё вақте ки комбахт мегум гумон мекунанд ки тунукай бояд чихол пуши, вале ида чихол дар кор нест дӯстони азиз. Бинед, бечхол метавонед ки ира пушед.